салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. имрӯз мо дар шаҳри Душанбе, бозори Султони Кабир қарор дорем. Ба шумо нархнавоҳои меблиёро гап мезанем. дӯстони азиз, видеоморо то охирша тамошо кунед, як лайк қати дастгирӣ кунед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк, дӯстони азиз. Ино спальни гарнитуру тагаш ба сандуқаш қати полни комплекташ ино 7500 сомон ба 7500 сомон қати доставка установкош. Ина матрасош медицинский оригинал қати. Инаш доставка установка 7000 сомон комплекташ. Ин диван дорад, ойна, тумбочка, ҳамаш қати. Ина матрас медицинский қати. Ина 8500 сомон қати диван, тумбочка, ойна, полный комплект 20 сантиметр матрасаш қати доставка установкаш. Бо савдо мешавад. Ино борои Худомон Душанбе. Ино 12000 сомон материалаш МДФ крашени, матрасаш 20 сантиметр оригинал. Бо арзон мекунем метем. Ин крашени МДФ ино 12000 сомон қати матрас 20 сантиметр оригинал қати. Инам арзон мешавад. Ино борои Худомон, борои Душанбе. Инаш 9000 сомон. Инам дига хел вариантош ҳам ҳаст, краска дига хел светкош ҳам ҳаст. Инам ина вая 9000 сомон қати матрас 20 сантиметр бо ягончи муомила дорад. Ино МДФ материалош. Доставка установка дорем. Ваяш ҳам 9000 сомон қати диванаш полный комплекташ доставка установкош қати. Ино 9500 қати доставка установкаш полный комплекташ бо дарунашон бо кашак дораду сифатошон нағз иноя. Ино белорусскиян 10 сол гарантия дорад матрасаш. Доставка установкаш 20000 сомон мегем бо арзон мешавад. Бо набуди дига хел вариантошам дорем. мақсад магазин майдатар ҳамаш ҷона мегирад. Мана ин каталогати ҳам дорем. Я 12 хел модел ин спальниёмонам 16000 сомон иноям белорусиян привозной боро. Ино сертификат доранд, паспорт доранд. Ино чисте Белорусия. Материалош МДФ ва дигариш материалош шифон диван, доставка установка ҳамаш ҳаст. Матрасиш медицинский, матрасои оригинал қати 5 сол кафолат дорад. ин тройкамон Ташкент қати Туркия совместный. Ино столаш қати 27000 сомон бо ягончи муомила дорад. Гулош полный смола қати. Не, ва стенкаш отдельно. Стенкаш 25000 сомон. И қолаб қати сохтагӣ. Ташкент брендови борша. ин тройкаи королевскимон бори Ӯзбекистон 15000 сомон бо ячи муомила дорад. Инон Туркиян. Ин тройкам Туркия
اینو 20 تا گپ میزنیم با ارزان میکنیم میتیم این спинка اینو хуй میشود قفا میرود спинка هم قفا میرود این میشود اینو жесткий медицинский اینش ортопедический این тройкамон туркия қати столаш 35000 сомон бо ягон чи муомила дорад ино чиста турки тоза ин столаш ҳам отдельно мешавад савдо мешавад ино болошон сангай дутага ин бори хитояй инора дина даромадагӣ боро нархошо ҳоли утачин накардем ба телефон гап мезанем бо вайша ино кухни уголокум 3500 сомона размериш 170 ба 170 дута пуфик дорад инам савдо мешавад дига хе размераш заказ қатия мегирем ина дивани ящикдор тагошон ящик дорад бо двухспалка мешавад ино доставка дохили шаҳр 4 гуфтестем бо ягон сум муомила дорад ин расветкош можно заказ кардан ин 3 сол кафолат дора матрасош медицинские параллон нестан ино инаш 4800 сомона қати доставка установкош матрасош медицинский дига хе расветкош можно заказ кардан ино 3 сол кафолат дора ин уголоком 7500 матрасош медицинский ино бори оригиналай бо арзон мешавад дига хе расветкош заказ кати мешавад бо ин столомон ҳаст бори хитой ин ҳам чоркунҷа мешавад ҳам кругли мешавад ин 6 персонагамон 6500 сомон қати доставка установкош кати ин бори хитой инам 7500 сомон инам савдо мешавад дига хел вариантош бо телефоно ба ҳаст можно ватсап нависан бо мо мепартоем арзон мекунем метием ин журналиомон борои нав омадагӣ ино ҳоли нархошон набуромадагӣ ино бори хитой болошон санг ин диваном 4200 сомона бори худомон ино 3 сол кафолат дора матрасош медицинский оригиналай ино двухспалка мешавад тагошон полни оҳан қатӣ адресимон султони кабир 2 этаж талори мебел 909 80 28 28 номером ватсап дорад амин номероба дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат